Ассалому алайкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводораи канал ва хусусан мардуми Сомониён. Мо шоҳиди як кори дастаҷамъонӣ манамин диёрамо, яке аз диёри мо Тутихола як гузар кардему дидем, ки мардум ҳашар доранд. Яъне ҳашар ба хотири чанд симчӯбҳо гузоштан ҳамин ҷо, мана симчӯбҳои бетонӣ барои ҳаваҳо сим мекашанд. Як вақтам рафти кори ҳамин дӯстора аз наздик як бибинему ҳолпурсишон кунем ё монда нашавед, кушоишкор гуфта бибинем шу дӯстон. Ин назди ҳамин раҳи ростӣ як каме ҳам бошад мунфаршудаи роҳи Тутихола аст. Сим кашида, сим пас дорад. Чандта стол бизда дига дар инҷа? Ҳафта шаш стол бизда дига буданд, дӯстон. Дар ин столбо тақрибан 100 000 сомон расход шудига, дӯсто, аз сим сар карда то бетону дигару дигари. Мардуми ҳамин диёр худашон камари ҳиммат баста кор кардасан. Албатта, ин ободии диёр хело хуб аст, чунки ҳар касам бошад, барои худаш шароит муҳайё мекунад, ки то ин ки як зисту зиндагиаш хуб шавад. Албатта, барои зисту зиндагӣ кӯшиш кардан дар кор, дар кадом ҷиҳате ки набошад. Ҳамин пир диёр, худо хад дуо метиҳам барои мардуми ҳамин кор карсода, як дуои некунед ки азра. Худоё Парвардигор, дар таноту тани короту баракат диҳад. Парвардигор. Аллоҳу акбар. Ана худо хад ҳамин мардумам ҷони худашо дареғ надошта, аз сари ҳамин симчӯбо баромада барои ҳамин диёр, барои мардуми ҳамин диёр гӯем хизмат кардсан. Худованд касм коршон баракат диҳад. Ин дарахтое ки халал мерасонанд, амёра камтар кантовка мекунанд. Касб корушон худованд баракат диҳад. Ҳамин кисе ки дар ҳамин барои ободӣ диёраш хизмат мекунад. Семент доставкаш хати 43 сомон даст лингаш устод. Meni qapeda, meni, meni qapi. Hey, hey, бача, бура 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 сим свет медододи. Амир шумо. Амир.